дар инҷа бошад. Анами намуд паплино нав омадагиян. Ина рулоношона нав мекушоянд ва нархи ино дӯстони азиз 3 метрш 50 сомонай. Беҳад паплинои фасон гулои хушрӯ омадагиай. Бинед видеора ма аз корвон тарафи пажарка ноливои дарвоза якум рият ба навор гирифтагиям. метавонед хитон омада бо бинед. барои хонапӯшӣ бисёр ҳам паплинои хушрӯ тинкак ҳар хела нусхаош ҳастай. аз ино бисёр хоҳиш мекунанд. барои аввай ма тез видео мекунам аз паплинои арзон. ина бинед, ини сиёҳ гули калон доштай. И якум бор омад и новинка. иҷада бо ҳаст тигро гулмайдара бинед чӣ хушрӯай. аз наздик нишон метиҳам. медонам ки гули майдара бисёр мехаранд. як чиз дига дӯстони азиз ки ай 5 та боло гиред баъд равон мекунем. ина 3 метрш 50 сомон бо 45 сомонаҳошам ҳастай. ана ин намуд бор омадай. медонед и бамбук баринай. материалошон бамбук баринай. нархшон 3 метрш 50 сомон инам. ина маем 5 та боло гиред баъд равон мекунем. ази бо медонед дигар гулшам ҳастай. ана гули лола ҳози ваям нишон метам. ваям розовияй. и бор набуд то ҳоло яка нав омадай. унош паплинаи тарафаш ҳамаш паплини 50 сомонаяй. набинед чӣ гулои хушрӯ омадагия. инаи бисёр гулош нусхаҳои паплинои доинган. доингои қиматӣ буд ҳамисол. бисёр гулош аз ҳаваяй. дар иҷа ина қисми поён набинед. иҷадам ҳамаш паплинои 50 сомона. иҷа рости гап харидоро бисёр буданд. ну тараф гузашта нашид ки видео кунам. инаи тарафшам бинед паплинои кабуд хушрӯай. ина гулмайдаи дигари хушрӯай ҷудогона. қисми поёндам беҳад гулои хушрӯ омадагиай паплино. ина шанел касе мехоҳа. савзак ваям фасон. хулас беҳтарин паплино барои шумо. метавонед дархост кунед. доставка мекунем тавассути почта. 10 кило бор 370 сомонӣ мешавад. бор аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафта мераса. ман як гапро гуфта будам, фаҳмонда будам. бори дигар такрор мекунам.